агар шумо ҳар рӯз энергетик бинӯшед, дар бадани шумо ин 4 раванд ба амал меоянд. Якум, шумо бо дили худ мушкилот хоҳед дошт. Як банка энергетик миқдори кафеин ва шакар дорад, ки бо 2 пиёла қаҳваи эспрессо баробар аст. аз сабаби чунин миқдори зиёди кафеин ва шакар, суръати тапиши дил зиёд мешавад ва метавонад боиси вайроншавии ритми дил ва мушкилоти ҷиддӣ дар дил гардад. дуюм, ба дандонҳои шумо зарар мерасонад. тадқиқотҳо нишон медиҳанд, ки моддаҳои мавҷудбуда дар энергетикҳо метавонанд эмали дандонро хӯрда, боиси мушкилотҳои дандон ва ҳассосият шаванд. сеюм, дард дар гурдаҳо. истифодабарии зиёди энергетикҳо метавонанд фишори зиёд ба гурдаҳо биёранд. чорум, шумо бо хоб мушкил хоҳед дошт. кафеин, ки дар энергетикҳо мавҷуд аст, реҷаи хобро вайрон мекунад, шуморо дар давоми рӯз хаста мегузорад ва шабона хоб карданро душвор месозад. ин видеоро ба дӯстони худ, ки энергетикҳоро дӯст медоранд, фиристед.